Инами iPhone 14 Pro Max хидмай. Инаи 13 Pro Max хидмай. Бародаро, ами бодринги салонира асал қати бихӯрию баъд ай болош компот ёлича чӣ хеле мешавӣ желудкат мақсад. Бародаро, як саволи дига: ами киптилник дар сатил дар дуруни об сахт кагӣ боша, даста дар дуруни ҳамун сатили об бизанӣ, бугӯй ку ҷӯша ё хинак, свет мезанад? Демам як чиза бугумтон. Як ака қадрдонай дар Инстаграм қат як духтарак 3 моҳ шид гап мезана. И гулрӯйкунира мебинӣ, и шоколата мебинӣ, и мағзи чағз камаз қати ов портер қати, и нами чалаву гӯшвори тиллову бижутерияву чӣ чизе ки ҳама доставка. Баъд ма рӯз гуфтам: ака, ҳамиқа доставка, ҳамиқа чиз рӯй мекунӣ, 3 моҳай гап мезанӣ, ақаллан ҳаму янгара як голос рӯй куна. Хай, маҷбурш кард. Як 2 соат пеш ё 3 соат пеш голос рӯй кард. Дар голос гуфт: ҳазор раҳмат, брат. Чида аҳамият дода ё не? Эоҷи, на то сторис мекунӣ ку за рулём Мерседес кати рафтаси, 48 минут пас сторис карда, бо Лексус кати рафтаси. Камкам аҳамият бутеям сторисота. Гӯш кун, сино, ту миёи Ранж Ровер қатӣ, Ранж Ровер тура мегирем, як круг пур мегардам, сторис мекунам. Яка миёя Кемри қатӣ, Кемриша мегирем, як круг сторис. Уш Лексус, на Лексуса мегирем, як круг сторис. Спаят биромадӣ. Ай спаят биромам. Акай Берӯз гуфт ки брат, дору биги, биё. Мошинша гирифтам, гардиша то хӯрдум, гуфтам сторис мекунам. Инстаграмам набуду, чем взломушка низои кашидам ки. Так что сторисҳои боӣ кунанд дар кор. Агар ягон кас нами стиральныйра бифаҳма, мора бига, мо пӯшокҳомона бишӯем ним соатай давехи нами стир. Ами мардак ори кира ба ё чи ами пеш утык мекарди бурукта, ами утыки пешина, ами як оҳан дошт, света сахш мекарди, ҷӯш мешид, утык мекарди. Дар хонаи мо сиёпичамарг я утыкай падараш налад, ранги компютерай танаш ираби, ҳамаи кнопкара дора ираби, ранги чайкай инатари меқапиш, ранги Тефал мешавад. Ира ман намефаҳмам охи, я стиральныйра нафаҳмидем. Шаби.